Муассисаи давлатии гимназияи рақами якуми ба номи академик Аҳрор Мухторови шаҳри Истаравшан аз меваҳои ширину лаззатбор ва маҳсули истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад. Имрӯз дар ин боргоҳи илму маърифат 1107 нафар муҳассилин дар ду баст то умқи илм фурӯ мераванд ва чун ғаввосони дурсанҷ асосҳои дониш аз худ менамоянд. Ин аст, ки дар соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аз 81 нафар хатмкунандагони гимназия 56 нафар ба донишгоҳу донишкадаҳои олии касбии кишвар ва 24 нафари дигар ба донишгоҳҳои олии касбии Федератсияи Русия, Олмону Чин ва Туркияву Амрико дохил шуда, илми муосир омӯхта истодаанд. Чун ҳаводорони дониши муосир рӯз аз рӯз дар ин боргоҳ меафзояд, назди маъмурияти гимназия мушкилоти бо синфҳо ва ашёи муосири таълим таъмин намудани муҳассилин ба миён омад. Директори муассисаи давлатии гимназияи рақами якуми шаҳри Истаравшан ба номи академик Аҳрор Мухторов, ҷавонмарди кордидаву мушкилнописанд Фурқат Азимов дар асоси дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки гуфтаанд: «Ҳадафи ниҳоии мо бо истифода аз дастовардҳои илму техникаи муосир ва технологияи пешрафта, инчунин аз расму оин ва арзишҳои миллии маънавӣ ва ахлоқӣ тарбия карда, ба камол расонидани наслҳои закиву донишманд ва соҳибмаърифату соҳибмаълумот мебошад, то дар оянда тақдири давлату миллати худро ба даст гирифта тавонад», амал намуд ва ба ашхоси хайрхоҳу соҳибкорони варзидаи шаҳр маслиҳатро пазонида, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳрро огоҳонид ва бунёди нӯҳ синфхонаи иловагӣ пардохт. Сохтмони ин синфхонаҳо мутобиқи амри асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, ба нақшаи армуғонҳои ҷашнӣ ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии кишвари биҳиштосоямон дохил карда шуд. Ин боварӣ роҳбару омӯзгорон, падару модарон, ашхоси хайрхоҳ ва соҳибкорони бонангу номусро рӯҳи илҳоми тоза бахшид. Дар давоми 5 моҳи соли равон дар гимназия нӯҳ синфхонаи иловагӣ қомат рост карда, зиёда аз 340 метри тӯлонӣ роҳравҳои ошёнаи якуми бинои таълимӣ бо сангрезаҳои мармарӣ, кошинкорӣ ва дигар синфҳо таҷдид карда шуданд. Дар доираи 1300 рӯзи ободонӣ, бахшида ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар ҳудуди гимназияи рақами як ба номи академик Аҳрор Мухторов нӯҳ синфхонаи муҷаҳҳаз бо техникаҳои воситаҳои таълими ҳозири замон ба истифода супурда шуданд. Инчунин дар ин синфхонаҳо аёниятҳои ҳозиразамон, мизи курсиҳои ҳозиразамон васл карда шуда, ба истифода супурда шуданд. Ҳамаи ин ба мо имконият медиҳад, ки сифати таълиму тарбияро баланд бардошта, системаи таълими кабинетӣ ва якбастаро дар гимназия ҷорӣ намоем, ки ин имконият медиҳад, ки мо хонандагони болоёқатро тарбия намоем, ки онҳо аз ҳамаи воситаҳои аёнии ҳозиразамон бохабар бошанд ва дар ободонии Тоҷикистони соҳиби истиқлол дар оянда саҳмгузор шаванд. Миннатдории самимии худро мо ба Пешвои миллат, асосгузору сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён менамоем, ки ба шарофати ҳамон шахси наҷибу кордону ободкор ҳозир Тоҷикистони соҳибистиқлол рӯ ба инкишоф ниҳода истода, дар арсаи байналхалқӣ бисёр ҷои сазоворро муносиб мебошад. Дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни саиду мубораки истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо иштироки намояндагони ҳукумати кишвар нӯҳ синфхонаҳои муҷаҳҳаз бо навтарин асбобу анҷомҳо ва таҷҳизоти муосири таълимӣ мавриди истифода қарор гирифт. Муҳассилин имрӯз бо шукргузорӣ аз сиёсати пешгирифтаи маорифпарваронаи Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва давлати Тоҷикистон дар партави истиқлолияти давлатии кишвар ба азхудкунии асосҳои илмии муосир шуғл меварзанд. Кабинетҳои таълимии химия, физика, биология ва озмоишгоҳҳо, забонҳои русӣ ва англисии муҷаҳҳаз бо асбобҳо ва ашёи муосири таълим ва техникаву технологияи лингафонӣ дар вуҷуди хонандагон меҳри омӯзиши чуқури илму донишро бедор намудааст. Гузашта аз ин, кабинету синфхонаҳо бо 150 адад миз, 300 адад курсӣ, 4 адад ҷевони китобмонӣ, 7 адад компютери ҷадид бо мизу курсиаш ва 4 адад тахтаи электронии интерактивӣ комилан ба хизмати хонандагони гимназия вогузор гардидааст. Мо, толибилмони гимназияи рақами як ба номи академик Аҳрор Мухторови шаҳри Истаравшан, миннатдории самимии хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки маҳз бо талошу кӯшишҳои ин шахси абармард мо дар чунин ватани зебову обод умр ба сар бурда истодаем. Ҷавобан ба ғамхориҳои ҳамаҷонибаи Пешвои миллат, мо, толибилмони гимназия, ваъда медиҳем, Ки аз таҷҳизотҳои муосири замоне, ки дар муассиса қарор дорад, самаранок истифода бурда, дониши худро боз ҳам мукаммал хоҳем кард. Дар ин рӯзҳои муқаддас мо соҳиби нӯҳ синфхонаҳои муҷаҳҳаз бо асбобу техникаҳои нави муосир соҳиб гардидем, ки ин барои такмил додан ва сайқал додани илму дониши худ боз ҳам ёрии худро мерасонад. Тоҷикистон, муборак ҷашни истиқлоли ту! Хурраму фархунда бод ҳар рӯзу ҳар як соли ту. Ман аминам, мерасад рӯзе, шукуфон мешавӣ, мебарояд офтоби бахт истиқболи ту. Мавриди зикри хос аст, ки пас аз ба истифода дода шудани нӯҳ синфхонаи муҷаҳҳаз, миқдори кабинети синфхонаҳо аз 23 ба 32 адад расонида, муҳассилин имконияти аз ду баст дар як баст ба таълиму тадрис фаро гирифтанро ба даст оварданд ва ҳуқуқи иштирок дар дарсҳои иловагӣ ва маҳфилу чорабиниҳоро пайдо намуданд. Имрӯз бо дастони пурэъҷози хонандагони муассисаи давлатии гимназияи рақами якуми ба номи академик Аҳрор Мухторов суроби ёдгориҳои таърихӣ, шаҳри Истаравшан дар даврони истиқлолият, боғу кишторҳо, биноҳои баландошона, сохтаву касбу ҳунарҳо ва пухтупази хӯроку хӯришҳои миллии мардумӣ идома дода мешавад. Мазбути Бобозода аз шаҳри Истаравшан барои барномаи Ахбор.